Ну что, готов сесть за руль новенькой тачки? Тогда торопись принять участие в новой акции от Формула 55. Крупные денежные призы и крутой электрокар ждут именно тебя. Шансы на победу уже у тебя в кармане. хабари нав аз дастаи мунтахаби Тоҷикистон. Футболбозони Тоҷикистон дар вохӯрии пеш аз охири гурӯҳии ҷоми ҷаҳон оид ба футбол бо дастаи мунтахаби Урдун ки 6 июн баргузор мегардад, омодагиро дар Қатар мегузаронанд. аз ин рӯ сармураббии дастаи мунтахаби мамлакат мутахассиси гурҷӣ Гела Шекиладзе ҳайати тими миллиро эълон кард. ба тими миллии Тоҷикистон 23 бозингар, 3 дарвозабон, 8 ҳимоятгар, 8 нимҳимоятгар ва 4 ҳамлагар даъват шуданд. Алишер Ҷалилов, нимҳимоятгари дастаи Истиқлоли Душанбе, аз сабаби ҷароҳат доштанаш дар бозиҳо иштирок карда наметавонад. даста 22 май ба ҷамъомади таълимиву тамринӣ ба Қатар сафар мекунад ва то 2 июн дар он ҷо боқӣ мемонад. 3 июн дастаи мунтахаби Тоҷикистон аз Давҳа барои анҷоми бозии даври панҷуми марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 дар гурӯҳи Ҷ муқобили тими миллии Урдун ба Умон, пойтахти Урдун парвоз менамояд. рӯзи 6 июн дар варзишгоҳи байналмилалии Султон Қобус вохӯрии ҳалкунандаи ин дастаҳо баргузор мегардад ки соати 20:30 ба вақти маҳаллӣ ва 22:30 ба вақти Душанбе хоҳад буд. мунтахаби Тоҷикистон баъди вохӯрии мазкур 11 июн дар шаҳри Душанбе бозии охирини гурӯҳиро бо дастаи мунтахаби Покистон хоҳад гузаронид. дар ҳайати даста бозигарони навро дидан мумкин аст. ба ҳамин тартиб дар ду бозии навбатӣ ин футболбозон шарафи мунтахаби Тоҷикистонро ҳимоя мекунанд. дарвозабонҳо Рустам Ятимов, Муриддин Ҳасанов ҳарду аз Истиқлол, Далерҷон Баротов Иста Равшан, ҳимоятгарон Ваҳдат Ҳанонов Персиполиси Эрон, Зоир Ҷорабоев, Манучер Сафаров ҳарду аз Нефтчӣ Ӯзбекистон, Меҳрубон Каримов Самгуралии Гурҷистон, Аҳтам Назаров Табриз Исломов, Содиқҷон Қурбонов ҳама аз Истиқлол, Раҳматшо Раҳматзода аз Равшан. Раҳматшо Раҳматзода бори аввал даъват мешавад. нимҳимоятгарон Парвизҷон Умарбоев ЦСКА 1948 Булғористон, Алишер Шукуров Динамо Тбилиси, Фатҳулло Олимзода Атирауи Қазоқистон ӯ ҳам бори аввал аст. Амирбек Ҷорабоев Эҳсони Панҷшанбе, Амадони Камолов ҳама аз Истиқлол, Шарафҷон Солиҳов аз Регалитадаз ӯ ҳам нав аст. Абубакр Сулаймонов ҳамчунин аз дастаи барқчӣ дар ҳайати дастаи Тоҷикистон нав мебошанд. ҳамлагарон Шаҳром Самиев Андиҷони Ӯзбекистон, Шервонӣ Мабадшоев, Рустам Соиров ҳарду аз Истиқлол ва Нуриддин Ҳамроқулов аз Ҳосилот. инҳо ҳастанд бозигарони дастаи мунтахаби Тоҷикистон ки дар ду бозии охир ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон кӯмак хоҳанд намуд. аз ин хотир ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ду бозии тақдирсози охир комёбиҳо таманно дорем. Ну что, готов сесть за руль новенькой тачки? Тогда торопись принять участие в новой акции от Формула 55. Крупные денежные призы и крутой электрокар ждут именно тебя. Шансы на победу уже у тебя в кармане.